Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ курси имрӯза дар рӯи экран. Дар навори имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экрани телефон мебинед, дар ин рақамҳо танҳо дар Viber, WhatsApp мошинҳои фурӯшиатонро равон кунед. Касе дар канали мо меҳмонай об нашавед, видеоро то охиша тамошо кунед. Подписатсия ва лайкро фаромӯш накунед. Дар канали мо об нашавед ки дар канали мо ҳаррӯза видеонавор аст. об нашавед то ки аз видеои ҳаррӯзаи мо бохабар шавед. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Беҳтарини мошинаи бардоро чӣ хел мошина дар кора дар комментария бинависед. Мо ҳатман мемонем дар навори оянда. Бародаро мошини якум фурӯшии Daewoo Nexia соли бароишаш 10000-умай, объем мотораш 1.6-ай, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш боша 18000 сомон ва курси имзо гардонем 129000 рубл. Соҳиб мошин мега 4 баллон нав, краскаш нағзай, сидерниёш Opel-ай, мотораш нағзай, дуд намекунад. Номерош дар рӯи экрани телефонай, занг занед, вариантатонро пешкаш кунед. Бародаро мошини албатти Opel Astra-ай дар кузофи хачибек, соли бароишаш 1994-ай, объем мотораш 1.6-ай, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш бошад 23000 сомон, ба курси имзо гардонем 165000 рубл. Мотор коробкаш дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Документош яксола, аккумулятораш навай, баллонош навай, ҳама ҷош кор мекунад. 100%ай. Мошин вагонай. Номерош дар рӯи экрани телефонай, занг занед, маълумоти бештара аз ходи соҳиби мошин дастрас намоед. Бародаро мошини албатти Opel Astra G соли бароишаш 1998-ай, объем мотораш 1.6-ай, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш автоматай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш боша 39000 сомон, ба курси имзо гардонем 280000 рубл. соҳиби мошин мега 4 электропакет кондитсионер кор мекунад. Номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. Хуб бародаро мошини албатти Daewoo Tico соли бароишаш 1997-ай, объем мотораш 1-ай, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш боша 15000 сомонай, ба курси имзо гардонем 108000 рубл. Ходовой I0, аккумулятораш навай, магнитола оригинал, пионер самбуфер дорад, баллонош нормалияй, мошин просто беразрешенияй, тонировкаш гаида ғалатидагиай. Мошин ягон камбудӣ надорад. Аккумулятораш навай, хулоса мегирӣ, ҳай мекунӣ. Номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. Бародаро мошини албатти Lada Priora соли бароишаш 2008-ай, объем мотораш 1.6-ай, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш боша 35000 сомон, ба курси имзо гардонем 252000 рубл. соҳиби мошин мега мотор коробка навзадагиай, кондитсионер гидравлик, мошин нағзай. мошин алиш мешавад ба Mercedes ё Opel, солаш I96 боло. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. хуб бародаро мошини албатти ВАЗ 2101 соли бароишаш 1978-ай, объем мотораш 1.6-ай, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақш боша 13000 сомонай, ба курси имзо гардонем 93000 рубл. соҳиби мошин мега 4 баллон хати дискҳои Prestige нав, яксола документ дорад, даро губкават кардагиай, карочи мошин зури бадай. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародаро мошини албатти ВАЗ 2106 соли бароишаш 1999-ай, объем мотораш 0.6-ай, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Файзобод, нарх бошад 4000 сомон, ба курси имзо гардонем 28000 рубл. Ходовой нормални, документош номерош навай, аккумулятор нав,
фарош колуса задагиай, задни фарош светодиод мондагиай. номерош дар рӯи экрани телефонай занг занед, маълумоти бештара аз худи соҳибмошин дастрас намоед. бародарон мошини навбатӣ вазн 2107 соли бароиши 16007 объём моториш 1.7 зӯшориш танҳо бензине, коробка передачаш механикае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, нақш бошад 23000 сомоне, ба курси имза гардонед 165000 рубл. соҳибмошин мега ягон камбудӣ надора, монитор задни камера дора, кор мекуна, 4 дар пулқати полни губкават кардагиай. номерош дар рӯи экрани телефонае занг занед, маълумоти бештара аз худи соҳибмошин дастрас намоед. хуб бародарон мошини навбатӣ вазн 2109 соли бароиши 12003 объём моториш 1.5 зӯшориш танҳо бензине, коробка передачаш механикае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, нақш бошад 15000 сомоне, ба курси имза гардонед 108000 рубл. черепаха варид надорад, пусидагӣ кафидагӣ надорад, полни губкават кардагӣ, 11 моҳ ҳуҷҷат дорад, акклиматориш нав, ходовои нав, 4 баллон нав, краскаш свежия, фарош ксенони, самбуферош оригинал. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. хуб бародарон мошини навбатӣ вазн 2110 соли бароиши 12005 объём моториш 1.6 зӯшориш танҳо бензине, коробка передачаш механикае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, нақш бошад 29000 сомоне, ба курси имза гардонед 28000 рубл. соҳибмошин мега таъмировка документош 1 сола, самбуферш оригинал, салон заводскои нав, мошин тозаакай, задагӣ надора, сентрзамок фаро ксенон, краскаш нав, моториш нав, ходовои 100%, баллонош нав. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародарон мошини навбатӣ вазн 2112 соли бароиши 2004 объём моториш 1.6 зӯшориш бензини газае, коробка передачаш механикае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар бохтар, нақш бошад 25000 сомоне, ба курси имза гардонед 180000 рубл. тонировка 10 моҳ, документош 10 моҳ, 4 баллон нав, задагӣ пусидагӣ надорад, ягон камбудӣ надорад. номерош дар рӯи экрани телефонае занг занед, вариантатона пешкаш кунед. хуб бародарон мошини навбатӣ вазн 2114 соли бароиши 2005 объём моториш 1.5 зӯшориш танҳо бензине, коробка передачаш механикае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат, нақш бошад 15000 сомоне, ба курси имза гардонед 108000 рубл. соҳибмошин мега мотор коробкааш зурай, ходовои нав, задагӣ пусидагӣ надорад, черепахаош варид надорад, губкават кардагиай, то охири сола ҳуҷҷат дорад, 2 баллони пеш навай, 2 баллони қафо дар ҳолати миёна қарор дорад. номерош дар рӯи экрани телефонае занг занед, маълумоти бештара аз худи соҳибмошин дастрас намоед. бародарон мошини навбатӣ вазн 2115 соли бароиши 12000 объём моториш 1.6 зӯшориш бензини газае, коробка передачаш механикае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, нақш бошад 9000 сомон, ба курси имза гардонед 64000 рубл. 4 баллони пачка, мотор коробка ходовои 100%, черепаха родной, ҳуҷҷатош бучидагиай, состояниш зури бадай. номерош дар рӯи экрани телефонае занг занед, маълумоти бештара аз худи соҳибмошин дастрас намоед. бародарон мошини навбатӣ вазн 21099 бисёртар бародарон дар комментария хоҳиш карда буданд ва мо хоҳиши онҳоро иҷро кардем. соли бароиши 2004 объём моториш 1.6 зӯшориш бензини газае, коробка передачаш механикае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат, нақш бошад 12000 сомоне, ба курси имза гардонед 86000 рубл. соҳибмошин мега 1 сола ҳуҷҷат, 4 баллон пачка, губкават 3 солай, моториш инжекторай, мошини созакай. бинед илтимос бефоида занг назанед, фақат харидори аниқ занг занад. номерош дар рӯи экрани телефонае занг занед, вариантатона пешкаш кунед.